ассалому алайкум тамошобинони канали Маъмур Азия, хуш омадем ба канали мо. имрӯз мо қарор дорем дар ноҳияи Хуросон фермаи зотпарварӣ бо номи Саодат. Анаи фура чӣ гуфтестай бародаро? Ина партияи калон аз давлати Беларусия молҳои зотӣ омад. Рости гап бози ман намедонам чӣ хеле мол омадагиай. Ҳамин қаша медонам ки мана буқа гуфтагӣ буданд. ҳозир дар якҷоягӣ бо ҳамроҳи шумо тамошо мекунем бародаро. Ина ҳозирак омад. Хоб моло ҳамаи карантину дигарша гузаштагиай. Дар Беларусиям дар иҷам ин видеора баъде ки иҷа хунпун месупоранд, ҳамаи чизоша қоидавӣ мекунанд, ба фурӯшта мебироянд. Неки мо сёмкаша ҳамин рӯзи омадагиш кардастем. ҳозир бародаро видеора нагзаронда то охир тамошо кунед. ҳамаи маълумотоша метем бародаро. Чӣ хеле мол омадагӣ аст, кадом пародаҳо, синни солшон чанд қаи аст, вазнашон чанд қаи аст, нархошон чӣ хеле мешавад. ҳамаи маълумотошора мо ба шуморо гап мезанем. шумо видеора нагзаронда то охир тамошо кунед. Таи мошин расид бародаро. навошам навора сар мекунем. хоб ина даруни ферма дар омадем. ҳозир насиб боша фуровардани сар мекунем. шароитош созай бошем ки скотовози нав будааст. бародаро рафтем. ина майда фура омадааст. қафо уҷа рост мекунем, мефурорем. рост ҳамун дарвоза мебарем. ҳунари ронандаро мебинем. рост бурдаг неки гуфтагӣ шакат шид тамом. акнун дурум медороем. айдарун сёмка мекунем бародаро. ҳозир дар якҷоягӣ бо шумо мо тамошо мекунем. нархошон аввали видеода гап мезанам бародаро. килои моло аз 300 то 380 килора, 381 будааст. аз 300 то 381 килора. ҳамаш буқай бародаро. ҳамаш буқай. нархошон ай 19000 сомонӣ то 24000 сомонира ҳаст. ай 19 то 24. фақат ҳамин килои кам мепурсидем ку майда мепурсидем. ина майдо барои бастан. пародаҳои гӯшти фақат. барои зота мешавад 100%. барои наслгирӣ. ина рафт дуюм клеткаш. рафтем бародаро. яке зуроша овардай бародаро. хеле чотки шумодам сабук меғалта барои бастан. акакам фариста. ана ангустошам ҳастай бародаро.
ҳолаташон хуб, моло топ тозак. ҳолаташон хуб. Хуб, килоша гуфтем, аз 300 то 381 килоро ҳастанд. Ана ино сементал ай мана. Герефорд, сементал, ангус. Ҳамин ҳамуд пародо ҳастай бародарам. Балешко боша ина марҳама. Ана, ин клетка галштино. Пародои галштин. Барои зотгирӣ беҳтарин айна. Асада галштин маъқулай. Ана. Галштино ино устувоношон калон қадашон баланд мешавад. Ҳисоби ҳами камтара хеле хароб метавад бародарам. Ҳамагӣ 53 сар омодагӣ аст. Ҳам хел галштино, ангус, дусета ангус дидум, баъд сементало ва герефорд. боз иноро як бор ҷобаҷо мекунем, баъд дар ҷошонам як бор сёмка мекунем. Ин абоятай дига клеткаи галштин. Обратно рафто. дӯстон азиз, пешай ва ёро дар ҷо сёмка кардан, инорам як бор нишон будем. Хоб касе удов харид карданда успед кардаги набуд, буноҷинои герефорд нахе гибриднира. Я марама буноҷинои герефорд гибридни ҳаст. дар ҳамин худи ферма. Рақамҳо дар рӯи экран, телефон, WhatsApp кор мекунад бародаро. Буноҷинои герефорд. Инорам ё килобаркаш ё почи савдо мепурсем дахтон. Ҳаминам дар фурӯш ҳаст. Харидоро бошад. Инам рангошон тоза, шӯрак, хӯрдан саломатӣ 100%. Мақсад гап ҳаминам дар фурӯш айда. Шохторош аз ядита. мана бародар, ҳамаша ҷобаҷо кардем. Акнун хушрӯ тамошо кунем. Ангусто, анаи герефордо. Ино 4-5 рӯз рада гаштагиян. ҳозир ҳам гушнай, ҳам ташна, ҳавояшам ба назар мегирем. На бо ангусу науш сементалай бо. Мана. Ҳозир мерам бо айқафошам сёмка мекунам бародар. Аввал ай пеш як бор хушрӯ бинем. ина бо ангус 4-5 та ангус буда. Балешкои ангус боша. Шохторош, бешохош, наслгириам барои бониям мана марҳама. Бихоҳӣ 1-2 тоннага бонӣ карданӣ бошад, ина марҳама. Şogul. Бародаро чӣ хеле гуфтем, ҳамагӣ 53 сар омода гашт. Ина як бор айқафошонам тамошо мекунем. Сементало, галштино бародаро, ино галштино ай. Герефорд гуфтам. Галштино ай ино. Мана бо. оли адами раҳа мегиранд, иншоалло баъд ҳолатошона мебинем. 100% буқа мешаванд.
яке идоф бародаро зурош омада. Барои чӣ зурош? Барои он ки вазнашон сабук айда ай 300 сар мешавад. Барои бастан одамои мебастагида шумодам гирифтандам сабук меғалтад. Нархошона гуфтем бародаро. хеле ки дар аввали видео гуфтем, ино ҳамаш 100% карантин гузаштагиай. Иҷадам мо рӯзи омадагиш сиёмка кардестему, лекин ҳамаи чиёшона хунпун спорида, ҳамаиша қойдавӣ карда, баъд чида ютубда сар метем бародаро. Шумо бо дили пур харидорӣ кардан мегирем. Хӯрдан саломатишта ягон камбудӣ нест. ҳаминҷа меоем, мебинем, боварӣ ҳосил карда мегирем, мерем бародаро. ҳамин ангусто ганда маҳқул шид неки. Я 7-8 та ангустан будай, грифордо, симентал, галштино ҳаст бародаро. алода касе успед кардаги набуд, ин алоҳ ҳастай. ангусто. бародаро, наворо дар ҳаминҷа ҷамъбаст мекунем. Касе видеоро то охирша то ҳаминҷаро тамошо кард, дар комментарий рақами 22 бинависен. Чанд кас то охир тамошо кардагиша бифаҳмем. видеоҳои мо маъқул шудаги бошад, лайкҳоро фаромӯш накунем бародаро. ҳатман яктаи лайк монед, яктаи комментарий хуб нависта аз канали мо дур нашавем бародаро. саломат бошед, сарбаланд бошед. бигзор боша бигирен, молотон бобаракат шава, хонатон пури гов мол шавад бародаро.